салом додаракон ва хоҳаракони азиз, ман Фараҳноз ва чун ҳар вақта дар ин вақту соат манзури шумост барномаи писандидаатон дар меҳмонии витаминҳо ва чун ҳар вақта мо кӯшиш мекунем дар ин барнома шуморо бо сохти ҷисми инсон шинос намуда доир ба беҳдошти саломатӣ тавсияҳо диҳем ва ин барнома низ ба мисли дигар барномаҳо хеле ҷолиб хоҳад буд. Аз ин рӯ бо мо буданро фаромӯш насозед. дирӯз барои истироҳат ба ноҳияи Варзоб рафтем ва дар он ҷо дидам ки ҳамагон машғули обозӣ ҳастанд ва хурду калон мехоҳанд чӣ қадар ки зиёд бошад ҳамон қадар беҳтар гуфта обозӣ кунанд. яъне аз ин ҷо маълум шуд ки ҳамагон обозиро дӯст медоранд, зеро обозӣ дар рӯзҳои гарму тафсони фасли тобистон хеле роҳатбахш мебошад. вале бояд қайд намуд ки чун ман худ шино карда наметавонам, дар вақти обозӣ ба хатогиҳои дигарон низ диққати махсус додам. аниқтараш хурдсолон беназорати калонсолон обозӣ мекунанд, худро ба об мепартоянд ва аз аксарияти онҳо пурсон шудам ки барои чӣ обозӣ мекунед? Онҳо гуфтанд танҳо барои дилхушӣ. вале бояд гуфт ки обозӣ на танҳо машғулияти шавқовар, инчунин фоидаовар ва ҳатто хатарнок низ ҳаст ва маҳз аз ин рӯ тасмим гирифтем ки дар ин барнома низ дар бораи обозӣ ва қоидаҳои он ҳамзамон фоидаву зарараш ба шумо маълумот диҳем. ва дар ин кор ба ман тарбиятгирандагони кӯдакистони рақами 117 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ки хеле зираку кунҷков ҳастанд ва обозиро бениҳоят дӯст медоранд кӯмак хоҳанд расонд. бо мо буданро фаромӯш насозед. салом бачаҳо. Ассалом. ба барномаи мо хуш омадед. биёд шинос мешавем. номи ман Фараҳноз, номи шумо чӣ? Ман Ясмина. Ясмина, шумо чанд солаед? 6 сола. 6 сола. яъне Ясмина 6 сола имсол ба мактаб меравед? офарин. обозиро дӯст медоред? обозиро дӯст медоранд, вале гап заданро не. фаҳмо. навбати шумо. номи шумо чӣ? Номи ман Мирзо Ҳусайн. Мирзо Ҳусайн, шумо чанд сола? Ман 6 сола. шумо ҳам 6 сола, ҳа? хеле хуб. номи шумо чӣ? Номи ман Мубин. Мубин ҷон, шумо чанд сола? 6 сола. шумо ҳам 6 сола, ҳа? офарин. хуб, кани номи шумо чӣ бошад? Номи ман Аҳмадҷон. Аҳмадҷон, бениҳоят хуб. Аҳмадҷон, шумо 5 солаед? Ҳа. бениҳоят нас. хуб, анакун шумо мондед. номи шумо чӣ? Ман Беназир. Ман 5 сола. офарин. Беназир 5 сола. офарин. бачаҳо, ҳаматон обозиро дӯст медоред, ҳа? Бале. обозӣ карда метавонед? Бале. офарин. анакун ба ман гӯед ки ғайр аз обозӣ кардан дар фасли тобистон боз ба кадом корҳо, яъне ба кадом бозиҳо машғул мешавед? Дар фасли тобистон дар боғча ту бозӣ мекунем. мо тубло ба якдигарамон мепалтоему, ягон савол медиҳем. одаме ки тубло гирид бояд ба савол ҷавоб диҳад. хуб, машғулияти нағз. Мирзо Ҳусайн, шумо чӣ? дар боғча дар фасли тобистон мо бозиҳои бисёр мекунем. бале, ба ман бештар то бозӣ дар боғчаам маъқул аст. яъне дар ҳавзи боғча шумо дар ҳавз ту бозӣ мекунед, ҳа? бениҳоят хуб. шумо чӣ, Мубинҷон? мо дар сади ҳасия бозӣ мекунем. шулку накол мекунем. вале бешартар ба ман обозӣ маъқул аст. офарин. суркунакон ҳам кунед, вале обозиро бисёртар дӯст медоред, а? хуб, дигарон чӣ? дар фасли тобистон мо ба дам меравем. ҷураҳоям дар он ҷо бозиҳо аҷоиб ҳаст. мо дар бутулчаҳо обгӯр мекунем, ба ҳамдигар мепошем. хеле бозии аҷоиб аст. обшапак, ҳа? хуб, шумо чӣ? мо дар фасли тобистон ҳар рӯз дар миспирӯзӣ дар ҳавз обозӣ мекунем. мураббиам мегӯянд обозӣ фоида дорад ва боз бисёр шавқовар аст. бале, мураббиатон дуруст мегӯянд. офарин бачаҳо. умуман фасли тобистон ин айёми
даву този шумо кӯдакон аст ва ин давраро ҳамзамон давраи солимгардонӣ низ меноманд ва яке аз роҳҳои беҳтар кардани саломатӣ дар фасли тобистон ин машғул шудан ба обозӣ мебошад. Вале ногуфта намонад ки дар вақти истироҳат ман шоҳиди он гаштам ки аксарияти хурдсолон аз об метарсанд ва умуман дохили ҳавзи шиноварӣ намешаванд. Ҳарчанд волидон мехоҳанд онҳоро бовар кунонанд ки об ба онҳо зараре надорад, вале онҳо меҳаросанд ва умуман обозиро дӯст намедоранд ва фикр мекунам ки ин одат дар баъзе калонсолон низ ҳаст. маҳз барои ин гуна нафарон мо бахши аввали барномаамонро дар бораи фоидаи обозӣ омода кардаем ва бовар дорем ки ба шумо писанд меояд ва ҳатман пас аз тамошои ин бахш шумо ба обозӣ шурӯъ мекунед. Аз ин рӯ бодиққат бошед. обозӣ барои намояндагони тамоми сину сол фоидаовар аст, вале барои кӯдакон ки ҷисмашон дар авҷи инкишофёбист фоидаи бештар дорад. шиноварӣ имкон медиҳад ки тамоми мушакҳои бадани мо баробар ба ҳаракат дароянд ва табиист ки бо ин восита мустаҳкам шаванд. барои саломатии кӯдакон ин аҳамияти ниҳоят калон дорад. дар синни 7 солагӣ кӯдак ба мактаб меравад ва фаъолияти ҷисмонии ӯ яку якбора коҳиш меёбад. акнун ӯро зарур аст ки 45 дақиқа дар як ҷо нишинад. дар натиҷаи яку якбора муддати зиёд дар курсӣ нишастан каҷшавии сутунмӯҳра ба вуҷуд омаданаш мумкин. зеро аксар кӯдакон тарзи дар курсӣ дуруст нишастанро риоя намекунанд. бинобар ин духтурон тавсия медиҳанд ки дар ин айём хуб мешуд агар кӯдакон ба шиноварӣ машғул шаванд, зеро ҳангоми шиноварӣ бори статикӣ ба сутунмӯҳра кам мешавад. номутавозунии мушакҳои пушт ки боиси каҷшавии сутунмӯҳра мегардад баробар мешавад. ҳамзамон ҳаракати фаъоли пойҳо дар об дар ҳолати озод пойҳоро қувват медиҳад ва ин пайдошавии пласкоскопия ё ин ки ҳамвор шудани кафи пойро пешгирӣ мекунад. инчунин машғул шудан ба обозӣ дар ҳама фасли сол масунияти баданро баланд менамояд. организм бо қувват ки шуд, бемориҳои сироятӣ низ дигар ба шумо наздик нахоҳанд шуд. ҳамзамон машғул шудан ба шиноварӣ тонуси умумии баданро баланд мекунад, ҳаракат беҳтар мешавад ва системаи асаб мустаҳкамтар мегардад. ба беҳтар шудани хоб ва иштиҳо таъсири мусбат мерасонад. машқи мунтазам ба афзоиш ва мустаҳкамшавии бофтаи устухонҳо мусоидат мекунад. шиноварӣ кори шушро месозад. ин раванд ба гардиши хун ба майнаи сари одам мусоидат мекунад. дар натиҷа ба майнаи сар оксиген бештар ворид мешавад ва қобилияти фикрронии одамон, махсусан кӯдакон, беҳтар мегардад. фикр мекунам пас аз шунидани суханҳои духтур Хола шавқи ҳамаатон ба обозӣ хеле зиёд гашт ва аз ин чиз мо хеле хурсанд ҳастем. ва бачаҳо, чуноне ки ба ман маълум гашт, ҳамаи шумо дӯстдорони обозӣ будед ва обозӣ карданро дӯст медоштаед ва ман аз шумо пурсидан мехостам ки шумо дар куҷо одатан обозӣ мекунед? ман дар боғчаамон обозӣ мекунам. дар он ҷо ҳавзи обозӣ аст. ҳавз он қадар чукур нест ва ману дигар кӯдакон дар он ҷо бемаълум обозӣ мекунем. боз дар хона ҳавзи хурдакак дорем. офарин. хуб, шумо чӣ, Мирзо Ҳусайн? ман бошам бағаш аз он ки дар вақти бочаам обозӣ мекунам, бо ҳамроҳи падару модарам ба аквапарк меравам. дар он ҷо ман дар ҷое ки барои кӯдакон ҷудо шудааст обозӣ мекунам. офарин, бениҳоят хуб. мубин дар куҷо обозӣ мекарда бошанд? ман боса давистон ба хонаи бибим бобом меравам. дар ҷо обозӣ мекунем. аз ҷо ави калон дорем. аз ҷо бассейни калон дорем. дар обозӣ мекунем. офарин, яъне ҳавзи калон дореду обозӣ мекунед, ҳа? хуб. дар фасли тобистон ҳамроҳи падару модармон зуд ба истироҳатгоҳи ашаб берун меравем. дар он ҷо падарам ва бародарам ва дарё обозӣ мекунанд. мон кӯдакон дар бассейн обозӣ мекунем. хеле хуб. беназир, шумо чӣ? ман ҳам дар фасли тобистон ба деҳа меравам. дар ҷои назди хона обозӣ мекунем. ҷои он қадар калон нест. ба мо бемалол обозӣ мекунем.
бениҳоят хуб бачаҳо, яъне маълум мешавад ки ҳамаи шумо дар ҷойҳое ки барои обозӣ, яъне махсус барои обозӣ пешниҳод шудааст, обозӣ мекунед, яъне обозии шумо бехавфу хатар аст. Ҳамин хел не? бале. ва бояд қайд намуд ки додаракону хоҳаракони азиз ки моро тамошо карда истодаед, шумо низ бояд ба мисли иштирокчиёни барномаи мо хеле зираку ҳушёр бошед ва дар ҷойҳои махсус барои обозӣ пешбинӣ шуда обозӣ кунед ва дар куҷое ки обозӣ накунед, бояд ҳатман беназорати калонсолон набошед. Аниқтараш аз таҳти назари волидонатон дур нашавед ва кӯшиш кунед ки дар ҷӯи обанборҳои ифлос умуман обозӣ накунед, зеро обозӣ дар қатори машғулияти шавқовару фоидаовар буданаш инчунин хатарнок низ ҳаст. Мо метавонем ё дар об ғарқ шавем, ё ин ки гирифтори ягон беморӣ сироятӣ шавем. Ва сюжети навбатии барномаи мо ки онро духтур Хола омода карданд, махсус барои интихоби ҷойҳои обозӣ мебошад. Бо диққат тамошо кунед. Волидони азиз, ин ба шумо низ дахл дорад. тобистон айёми истироҳат ҳам барои кӯдакон ва ҳам барои калонсолон аст. ҳар яке мо мехоҳем ки дар рӯзҳои гарми фасли тобистон дар назди ҳавз истироҳат кунем, дар дарё ё кӯл шино намоем. Аммо бояд гуфт ки рафтори бепарвоёна дар обанбор, обозии номуташаккил ва беназорат метавонад оқибатҳои зиёди нохуш биёрад. Ба ин хотир дар интихоби ҷойи обозӣ бодиққат будан зарур аст. Махсусан кӯдакону наврасон бояд дар хотир дошта бошанд ки барои обозӣ ҷойҳои махсус вуҷуд доранд ва агар рафту дар шумо завқи обозӣ бедор шуд, ҳатман аз чунин маконҳо истифода намоед ва албатта зери назорати одамони калонсол. Ба дарё ё кӯлу обанборҳое ки обозӣ дар он ҷо манъ карда шудааст, ҳеҷ гоҳ надароед. Чуқурӣ ва ҳамвории кӯл ё обанборро нафаҳмида, худро аз баландӣ ба об напартоед, зеро ин амал хеле хатарнок аст. Инро низ бояд ёдовар шуд ки кӯдакон бояд ба об танҳо бо иҷозати калонсолон ворид шаванд ва ҳамеша зери назорати волидайн бошанд. бачаҳо, ана акнун фаҳмидед ки дар куҷо обозӣ кардан мумкин набудааст? бале. аҳсан ба шумо. додаракону хоҳаракони азиз, ман бовар дорам ки шумо аз гуфтаҳои падару модар ва ҳамзамон духтур Холаву мо берун намебароед ва дар ҳар ҷои ифлос обозӣ намекунед. Бояд қайд намуд ки ғайр аз он ки мо бояд дар ҷойҳои махсус обозӣ кунем, инчунин бояд ба қоидаҳои махсус риоя намоем. Аниқтараш обозӣ низ дар қатори дигар машғулиятҳо қоидаҳои худро дорад ки агар мо онҳоро риоя намоем, метавонем ба организми худ ҳам фоида расонем ва ҳам вақти худро хуш гузаронем. Вале агар аз риоя намудани ин қоидаҳои махсус саркашӣ намоем, пас метавонем ба ҳар гуна бемориҳо дучор шавем ва ё ин ки ба баданамон ягон зарба биёрем. бачаҳо, оё шумо дар бораи қоидаҳои обозӣ ягон чиз медонед? бале. ба шумо ягон бор ягон қоидаи обозиро фаҳмонданд? бале. хуб, кани биёед ба ман ҳам нақл кунед, ман намедонам. вақте ки мо ба обозӣ меравем, модарам ба ман балончаи махсус мепӯшонад, мегӯяд ки ба он ғарқ намешавам. бале, рост мегӯянд. шумо чӣ? мураббияи мо бошам мегӯянд ки дар кун ҷой ба обозӣ мекунем, баъд ҳамроҳ ягон шахси калон бошад ва дар танҳоӣ обозӣ накунем. бале, мураббиятон аз ҳама беҳтарин ва муҳимтарин гапро гуфтанд. хуб, Мубинҷон, шумо чӣ медонед? мураббияи мо мегӯяд ки агар мо шиками гӯшна бошад ё ки сел бошем, бояд обозӣ накунем. офарин, дуруст мегӯянд, зеро бо шиками аз ҳад сер ё аз ҳад гурусна бояд мо дохили об нашавем. боз мураббиамон гуфта буд, вақте мо таби баланд дорем, бояд обозӣ накунем. ин хеле хатарнок аст. яъне таби мо метавонад аз ҳад зиёд баландтар шавад, ҳа? хуб, Беназир? модари ман ҳам дар вақти обозӣ ба ман балонча мепӯшонанд.
бале дуруст гуфтед бачаҳо, дар ҳақиқат ҳам яке аз қоидаҳои махсуси обозие ки онро мо бояд ҳамаамон риоя кунем ва хусусан ба шумо хурдсолон дахл дорад, ин доштани баллончаҳои махсус барои ғарқ нашудан аст. Ва ман бовар дорам ки аксарияти шумо низ аз ин гуна баллончаҳо истифода мебаред. Вале бояд гуфт ки новобаста ба он ки шумо обозиро метавонед ва ё ин ки баллонча доред, бояд беназорати калонсолон обозӣ накунед. Аниқтараш ҳангоми шиноварӣ ҳатман бояд яке аз калонсолон, аниқтараш аъзоёни оилаатон ҳамроҳатон бошанд. Ва инчунин обозӣ ғайр аз доштани баллончаҳо боз якчанд қоидаҳои махсуси худро доранд. Медонед чи бачаҳо, ман аз хурдиам медонам ки бояд ҳангоми обозӣ кардан мо гап назанем. Медонед барои чӣ? Барои он ки ба даҳонамон об медарояд ва он об ҳатман ифлос аст ва мо метавонем микробу бактерияҳоро ба организми худ ворид созем. Шумо ягон бор бо ин гуна ҳодиса рӯбарӯ шудаед? Ба даҳонатон дар вақти обозӣ об даромадааст? бале. Аҳмадҷон, шумо обро фурӯ бурдаед? Ба даҳонатон об даромада буд? Бале. Ва гулӯятон дард накард? Даркат. Дард кард, ҳа? Боз ки ҳамин хел шудааст? Мирзо Ҳусайн. вақти обозӣ кеста будам, гӯш омада об даромад. Баъд гӯшатон чӣ шуд? Чӣ кор кардед ки дар гӯшатон об даромад? чӣ покаша кадаем. Покаша кардед? Оҳо, ана боз мегӯед ки шумо дар вақти обозӣ хеле эҳтиёткор ҳастед. Баъд гӯшатон чӣ шуд? гӯшамон кар шуд. Дору кардан дар гӯшатон баъд? Ба чӣ хел соз шуд? гӯшамон кӯб кардам соз шуд. Яъне хуш кардед соз шуд, ҳа? Ба фикри шумо ҳамин кори худатон дуруст буд ё ин ки не? Покаша кардед ку дар вақти обозӣ? дуруст не. Барои чӣ? балои хатарнок аст. бале, дуруст мегӯед, зеро хушбахтона танҳо ба гӯшатон об даромаду гӯшатон дард кард ва метавонистед боз ягонтои шумо маҷрӯҳ шавед дар вақти покаша кардан. Чӣ тавре мегӯед? Мирзо Ҳусайн, шумо чӣ гуфтан мехоҳед? қати ҷурангал задам дар даҳанам, об даромад, касал шудам. бале, офарин, яъне ба организми шумо микроб ворид шуда? ин дуруст аст ё не? ҳоло ҳам гап мезанед дар вақти обозӣ ё не? не. Не, ҳа? Хуб, шумо чӣ Мубинҷон? Ма ба башан обозӣ кардам, ягошум омадай. Баъд гӯшатон дард кард ё не? А чӣ кор кардед ки аз дард монд? модарам дулур кардай. Дору карданд, ҳа? Соз шудед баъд, ҳа? Чӣ кор кардед ки об даромад? Ба об паридед? Чӣ хел паридед? ана ҳамин тавр, ҳа? ҳоло ҳам мепаред ё не? ҳоло ҳам мепаред ба об? вале эҳтиёт бошед, майлаш? хуб, кани дигарон, инҷо сирҳои иштирокчиёни мо фош шуда истоданд. Аҳмадҷон, шумо чӣ кор мекунед? ягон бор поятон задааст дар вақти обозӣ кардан? бале. вақти ман паридам, дар об почаи ман задааст. шумо дар кадом об паридед? дар бассейн. дар бассейн? ба фикри шумо ҳамин кор дуруст аст ё не? надуруст. барои чӣ? барои ки пои ман дард кард. ҳоло ҳам мепаред ё не? не. офарин. хуб, беназир, шумо чӣ ягон маротиба бо ҳодисаи нохуш дар вақти обозӣ рӯбарӯ шудаед? чӣ кор шуд? ман обоз кардастам, задам. чиро задед? дастман. дастатонро задед, ҳа? бинандагони азиз, ин ҳолат аввалин маротиба аст ки дар барномаи мо рух медиҳад. аниқтараш иштирокчиён ҳама сирҳои худро ба мо гуфта истоданд ва чӣ тавре ки шоҳид гаштем, иштирокчиёни мо на танҳо зираку ҳушёр, донояк ва ҳангоми обозӣ ба қоидаҳо риоя мекарданд, инчунин онҳо баъзан вақт қоидавайронкунӣ низ мекарданд ва ин амали онҳо ҳатман боиси сар задани ягон ҳодисаи нохуш шудааст. ва мо медонем ки аксарияти шумо низодаракону хоҳаракони азиз бо ин гуна ҳодисаҳо хеле зиёд рӯбарӯ шудаед, вале боз амалҳои худро такрор мекунед. аз ин рӯ биёед сюжаи навбатии барномаамонро тамошо мекунем ва маълумотамонро дар ин бора бештар мегардонем. беҳтарин давра барои истироҳати кӯдакону наврасон ин фасли тобистон мебошад ва обозӣ бошад барои барқарор кардани ҷисми кӯдак давои аҷоиб аст.
аммо обозӣ низ қоидаҳои махсуси худро дорад ва он танҳо дар он сурат муфид хоҳад буд ки шумо ин қоидаҳоро иҷро намоед. агар ҷисматон хаста аст, ҳеҷ гоҳ вориди об нашавед. пес аз обозӣ нағзакак истироҳат кунед. бо бадани тасфида яку як бора ба оби хунук надароед. дар об аз 15 то 20 дақиқа зиёд намонед. дар кӯл ё ҳавз ором наистед, обозӣ кунед. ҳеҷ гоҳ танҳо шино накунед, хусусан агар ба қобилиятҳои худ боварӣ надошта бошед. дар об бозиҳои аз пои ҳамдигар кашидан, сари ҳамдигарро ба об ғӯтонидан ва монанди инҳоро ташкил накунед. агар чизе шуморо дар об тарсонад, дод назанед, зеро об метавонад вориди шӯши шумо шавад. кӯшиш накунед ки дар болои чӯбҳо, тахтаҳо, салҳои худсохт шино кунед. вақте хаста шудед, зуд аз об оромона ба соҳил шино карда каме истироҳат кунед. ба қайиқҳо начаспед. вақте обозӣ рафтанӣ мешавед, боварӣ ҳосил кунед ки ҳаво соф асту ҳеҷ гуна борисот ё шамол дар назар нест. ҳарорати обе ки дар он обозӣ кардан мехоҳед, бояд аз 18-20 дараҷа боло бошад. бо шиками аз ҳад зиёд сер ё гурусна ба обозӣ наравед. вақти беҳтарин барои обозӣ дар фасли тобистон ин аз соати 9 то 11 ва бегоҳ баъд аз соати 17 аст. баъд аз соати 11 рӯз дар ҳавои кушод обозӣ накунед, зеро офтоб заданаш мумкин. хуб бачаҳо, бахши барномаро тамошо кардед? бале. бовар дорам ки хатогиҳои пешинаатонро ислоҳ мекунед ва аниқтараш такрор намекунед, ҳа? ва фикр мекунам шумо низ додаракону хоҳаракони азиз ки хеле шух ҳастед, шумо низ ба ҳамин гуна хатогиҳо дучор мешудед ва пас аз шунидани суханҳои духтурхола ин амалҳои худро дигар такрор намекунед. ва бачаҳо, ман мехостам аз шумо пурсам ки дар давоми барнома, чун мо якчанд сюжаҳо, яъне якчанд бахшҳоро тамошо кардем, хеле гап задем, шумо чӣ фаҳмидед? яъне ба чӣ хулоса омадед? ман фаҳмидам ки дар кӯлу дарёи ношинос обозӣ кардан мумкин нест. дар онҷа сангои тез ё шишапола, оҳанпола буданаш мумкин. офарин. хуб, шумо чӣ фаҳмидед? мирзо ҳусайн, шумо хеле шух ҳастед. ман инро аллакай пай бурдам. дар вақти раъду барқ ё боридани борон ҳеҷ ҷо ба об даромадан мумкин нест. мубинҷон, шумо чӣ? дар вақти обозӣ сухии бозӣ кардан мумкин нест. якдигарро тела додан хатарнок аст. офарин. шумо ҳеҷ касро тела намедиҳед? не. хуб, аҳмадҷон? вақти дар қайиқ бошем, бояд ором шинем. онро ба ҳар тараф ҷумондан, худро ба сӯи об овезон кардан мумкин нест. бале, зеро мо метавонем пурра ба дохили об дароем, ҳа? яъне ба об ғалтем. бале. хуб, беназир, шумо ба чӣ хулоса омадед? вақти дар кӯл овозӣ кардан, мо бояд аз пеши падару модарам дур наравам. бале, дуруст мегӯед. офарин. маълум мешавад ки шумо бисёр қоидаҳои бехатариро ҳангоми обозӣ кардан аллакай аз худ намудаед ва бовар дорам ки дар ин бора ба ҳамсолонатон низ нақл мекунед. вақте ки ба боғча рафтед, ҳатман ба дуконаҳоятон ва ба дӯстонатон дар ин бора гап занед. яъне гӯед ки дар вақти обозӣ кардан мо бояд чӣ корҳоро накунем, яъне якдигарро тела надиҳем ва бояд кадом қоидаҳоро риоя намоем. майлаш? бале. офарин. обозӣ кардан шуғли дӯстдоштаи аксарияти калонсолон ва ҳама хурдсолон мебошад, вале бояд гуфт ки кӯшиш кунед дар рӯзҳои гарми фасли тобистон истироҳати хуб гузаронед, вале кӯшиш кунед ки истироҳату фароғати шумо бехавфу хатар бошад. аниқтараш қоидаҳоеро ки мо барои шумо пешниҳод намудем риоя намоед ва ҳамзамон он маълумотҳоеро ки аз барномаи мо ба худ гирифтед ба дигар ҳамсолонатон нақл кунед. зеро агар мо танҳо худ дар ин бора маълумот дошта бошем, метавонем солим бошем, вале агар ин маълумотро ба дигарон низ расонем, пас як ҷомеа хеле солим ва хушбахт хоҳад монд. то барномаҳои навбатӣ бо шумо хайру хуш мекунем ва дар барномаҳои минбаъда кӯшиш мекунем
кунем, то ана ҳамин гуна мавзӯъҳои муҳими рӯзро баҳратон пешниҳод намоем. То барномаҳои навбатӣ худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед. Хайр!